SoundCloudForce.com. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарам ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулача бозор кунед. Дар ин видео классро фаромӯш накунед. Касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунанд. Мо бепул реклама мекунем, бепул. Ҳатман видеоро падилитса кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, назди бозори Ҳоҷи Шариф мебошад. 3.5 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 калидор, 2 ҳаммом, 1 туалет, 1 кухни. хонаҳо ҳамааш ремонти чоткакагӣ тайёр. аз роҳи калони шаҳри Бохтар сарбанд 50 метр дур мебошад. документ дорад. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. иншоаллоҳ хонаҳои беҳтаринанд. нархаш 400 000 сомонӣ. касоне ки харидоре, ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ бародарам арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Восе, Kia Optima. соли баромадаш 2013. бензин плюс газ. светаш сафед. мотораш д. коробка автомат. и бародар мега мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. аз номи канали мо салом расонед. нархаш 90 000 сомонӣ. ҳатман салом расонед. иншоаллоҳ боз скидка мекунад бародар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Дарвоз, деҳаи Кеврон. 50 сотиқ замин, 5 дар хона, ошхона, ҳаммом дар дарунаш. ҳавлини пеши хона дарозиш 11 метр, паҳмиш 3 метр. мошоаллоҳ боғи калон дорад. 100 дарахт анор, 10 та себи сурх, 10 дона дарахт себи зард, 20 дарахт анҷир, 5 дарахт нок, 10 дарахт чормағз, олуча 2 дарахт, олу 5 дарахт, ангур 5 дарахт, зардолу 6 дарахт, шафтолу 6 дарахт, себи маҳаллӣ 6 дарахт, хурмо 30 дарахт, 2 дона дарахт гилос. ҳоҷатхона ҳаммом дар берун мебошад. гирди хона забор гирифтагӣ маҳкамай. документош ҳамаш садай. касоне ки харидоранд, ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 175 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ и бародарам арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, Toyota Corolla. соли баромадаш 2006. толка бо бензин меравад. рангаш сафед. мотораш 1.4. коробкааш механик. и бародар мега мошини хубай. ягон айб надорад. сиденикошам наванд. ҳамаш қонуну қоидааш қатъи навай. документам дорад. и бародар мега ки як моҳ пешакӣ моторша аз вагон нав пачка харидем, да мошин задем. ин мошин краскаи хичай. касоне ки харидоред, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 45 000 сомонӣ. аз номи канали мо гап занед. иншоаллоҳ и бародар арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, пушти семинфурӯшо, дар пеши мактаби Гулбута ҷойгир мебошад. дорои 3 хона, кухни, ванна, туалет, подвал ҳамара дорад. об, свет доимӣ мебошад.
заминаш 2 сотиқ. хонаҳош хонаҳои беҳтаринанд. евро ремонт кагӣ чотка мондагӣ. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экра буда занг зананд. нархаш 270 000 сомонӣ. касоне ки харидоранд ҳатман занг зананд, аз номи канали мо салом расонад. иншоалло ин бародар бо арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғантепа. Chevrolet Laketti, соли баромадаш 2008. бензин плюс газ. рангаш сафед. соҳибаш мегӯяд ягон айб надорад. мошинчаи хубай. мотораш 1.6. коробка автомат. ҳуҷҷатош 12 моҳи дига мондагиай. мошин ягон айб надорад. касоне ки харидоранд ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 50 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. ин бародар иншоаллоҳ бо арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. 4 сотиқ замин, 5 дар хона ва ванна кухни дар даронаш. об, барқ доимӣ мебошад. ин хона дар ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад. ин хона ремонташ будшидагӣ не. 70-80% будшидагӣ. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. соҳиби ин хона мегӯяд срочно пул дар корай. кадом одаме харидорай ҳатман занг занед. ин бародар бо мегӯяд ки нисфмша тиед нисф мегаша баъд. ҳатман занг занед. нархаш 220 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Данғара. Opel Astra, соли баромадаш 1994. бензин газ. светаш серебрист. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш 1.6. коробкаш механика. ин бародар мега ягон айб надорад. касоне ки харидоранд ба рақамҳои болои экран буда занг занад. нархаш 26 000 сомонӣ. аз номи канали мо салом расонед. срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат. ҷамоати баҳор. гирдаш полни забор. хонаҳо полни криша рст. треза дар ҳама чотка мондагӣ. ин бародар да ҳатман пул дар коршидагӣ барои хонара мефурӯша. ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. документош ҳамаш 100. ҳоҷатхона, туалет дорад. ҳама чоткаай. ин бародар да срочна фурӯхтан дар кор, пулш дар корай. ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 280 000 сомонӣ. бо ин бародар иншоалло арзон мекунад. аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан. Opel Astra G, соли баромадаш 2006. тоқа бензин. мотораш 1.6. коробка механика. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. документош қоидавиянд. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 55 000 сомонӣ. ҳатман аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат. 6 сотиқ замин, 5 дар хона, бания, туалет, кухни дар ҳавлин мебошад. гирди ҳавлин забор гирифтагӣ ҳаст. дар пеши хона мағоза мебошад. аз сентри ваҳдат 6 километр дур мебошад. ин бародар мега бо маслиҳат мекунем. касоне ки харидоред ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 180 000 сомонӣ. ногуфта намонад, документош ҳамаш 100% бародаро. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед.